Омадӣ? Ёдат кардам, хусур. Ҳа, ба хайр. Духтара сурм кард, палонла дар пайи кӣ рафта боша ӯ? Дар пайи очаш. Очаш гапа нагирифт, ай барам пешкам. Дар перевал дидимуш, мара иҷозат дод, ки бира дар ҷои ман хоб кун, дар бари хусурут. Хай, бигзар, хоб кун. Майлаш. Ӯро дар зимин мон. Ба уҷа кӯрпа аста? Дар барам биё. Ай тарафи қибла хоб кунӣ да одат накардам. Болишта партоб, бигзар ай боло. Чӣ хел бигзарам? Оҳиста. Улё ҳазрат, бахшиш, ки ман болои шумо мегзарам. Ина гузаштам. Хисри дивани худат не, ки хеле мулоим будай. Бо ман фикр мекунам, ки чӣ баи хонаи шумо ғиж-ғиж намебироя. Даҳанта бигӣ, хоб. Гап нест, Кар. хиср, ина зинак ман мегирам. Пат пати зиёдӣ накун. Лабай. Майли, шави хуш. Раҳмат. Хови хуш, дамод. Раҳмат, хусур, миннатдорум. Эй, бача хусур, эй хусур, эй мардаки хуб, эй, мара хеле хоб намебара. Уф, ай бача, шавами хобпом набара, ки саҳар бихезам, ба ҷои нури ман кӯдакдор шидам. Уф, э, ба ин аст, ки хоб набурд. Эй бача хусур.